дар он лаҳзае ки ту хоб мекунӣ, вақт меравад. дар он лаҳзае ки ту хӯрок мехӯрӣ, вақт меравад. дар он лаҳзае ки ту чӣ гуна маблағ кор карданро фикр мекунӣ, вақт меравад. сол чун моҳ, моҳ чун ҳафта, ҳафта чун рӯз, рӯз чун соат ва соат чун дақиқа мегузарад. ин аз он далолат медиҳад ки вақти ту меравад ва дигар ҳеҷ гоҳ барнамегардад. вақт ин чизи муҳимтарини зиндагии мост. дар он лаҳзае ки ту дар бораи таваккал кардан фикр мекунӣ, дигаре таваккал мекунад ва ба муваффақият мерасад. дар он лаҳзае ки ту фикри чӣ қарор қабул карданро мекунӣ, каси дигаре қароре қабул мекунад ва ба муваффақият мерасад. дар он лаҳзае ки ту дар дасти дигаре кор мекунӣ, ту ояндаи ӯро бунёд мекунӣ, на ояндаи худро. дар он лаҳзае ки ту ба корҳои бефоидае машғул ҳастӣ, дигаре кори фоиданокеро мекунад ва пеш меравад. вақтро ба ақиб гардонда наметавонӣ ва ҳатто намедонӣ ки чӣ қадар вақт дорӣ. агар имрӯз ҳам ба коре машғул нашудӣ, фардо ба ҳеҷ чиз соҳиб шуда наметавонӣ. мо чизи гумкардание дорем ва ин бошад вақт аст.